خب یادو آدمی که در کامنتاری ها داشنامای بزرگ کرده است یعنی بعد نمری واتساپ پرسیدم من نمره واتساپ من دادم هیچ نه زنگ زنن اگر مرد بچه باشه اینه من پرامو افیر کردگیم بیاین در پرامو افیر گپاتونو گپ زنین خب پرامو افیر من سیلکشه در کانال تلگرام میپرتم کسی در پرامو افیر گپ زدنیای بیاید در پرامو افیر این سیلکه رو روی میکنم مرد بوری رو برو салом алейкум варан сози хубӣ бурам меша алҳамдулилла раҳмат соз тенҷ хуб чеҳол дорем бародарои азиз созин хубин якду тайлоқ барӯзагова ки рамазон да намехоҳам дашномои безебшон кунам дар комментария гандаи бад безеб гапои безеб нависондиянд номери телефон мепартомшон номери ватсап дар телефон занг мезананд на дар ватсап занг мезананд мекунам бо мебинам дар дига видео бо мебинам дар дига видео се чор каси ҷои шидиян ними хеле сари мана вайрон карисиян ай саҳара ҳами дар биёбон мисли шеру дар сафар мардона бош мардина бачаш хитона мард бача ҳис мекунем бироен рӯ парӯ гап занем лекин ки мард бача набошен агар фоида ай ман се равно комментарияи шуморо удалит мекунам ҳақорат мекунем гапотонро менависонем ман мегирам удалитш мекунам унаму қадар вақте барои ҳамин ягон хатоги ё занг зане дар гап фалон хел гап занг назанад дар эфир занг назанед салом алейкум сози хуби ака исмоил мешава алҳамдулилла раҳмат состен часпида сидем зангам задам барои вай ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ инами хитоби ман ҳамаи комментариянависое ки дашномаи безебу гапҳои безеб мезанен гап дорен дироен прамои эфир ина ми силкаш ина дар телеграмм парфтагия телеграмми исмоил тоҷик да парфтагия силкаш дироен дар прамои эфир гуфти ҳамун гапҳо ки дарди дилтона кунен дилтона холӣ кунен дар комментария ҳақорат накунен ё ин ки рақамҳои ватсапи ман дар ҳама видеоам ҳаста рақамҳои ватсапи ҳамон авиакаса исмоил тоҷикай ку ҳамун рақамҳои ватсапи худмай дироен дар рақамҳои ватсап гӯ ки ман туда претензия дорам ман туда гап дорам инами занг зан чӣ гапе чӣ хеле дар кор айта ман ҳамун хиққатит гап мезанам ё ки агар хел марди мард бачаи бад бошен адресотона гӯен ҷотона гӯен мерем ай пеш мешинем гап мезанем ай пеш гуфтигӯ гапҳо нофаҳмоӣ боша ҳаллш мекунем фақат мардира ёд гирем дар комментария мешинӣ вай кори занакия охи номтона хатия бинависондагӣ нестен ки ман номи шуморо бинам ба номтон нависонам ба номтон қаттон гап занам номтона ё ягон номи духтарӣ менависонед ё номи ягон санҷобай андреяй сашай гунҷишку пунҷишку ҳамхеле нависондагии номотона
номалиш кадом шинохтӣ? Не ки Дилором тӣ ё ки я не веришь, что таджики совершают этот страшный теракт? Таджики светлый народ и не могут. Да. Инак ман эфира сар додам. Ина мо одаморо мегӯм биёян я бор хатия бидаими прямой эфир хатим гап занан. Я ташнестай да инамиҷа ина. Аҳмад Ахмадов Гадон нависана. Гадон чӣ маъно дорад? Кадом одамое ки мехоҳен ҳамин прямой эфир инами хел лицо на лицо гап задан? Салом алейкум Исмоил Сози. Меша алҳамдулилла раҳмат Соз Тенс. Салом ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ман ним саат ина 2 минут 3 минут шудалакай ман дар прямой эфирам нестай ҳама одамо. Ҳама одам нест. Ман чӣ хел ба қатъи дар прямой эфир гап занам? Ба чӣ хел ина? Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Русские христиане хочу изучить ислам, с чего можно начать? Салом алейкум мардуми ғариб. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Чӣ хел дуром ма эфират. Силкаи эфир дар шабакаи телеграми ман парфтага. Телеграми Исмоил Тоҷик да. Телеграми тоҷикони Русия да ҳар дишта парфтага. Медроен да ҳамуҷа. бале ман дар Семиганҷам. ма Одиличиам нависонда. Зинда бошӣ, саломат бошӣ. Ягон блогере намондае ки қатъи ғарибо бошад. Соф номардай қаморбоз ҷамъ шуда 1-2 блогери бофам дорем. Кира дар назар дорӣ Алдин? Чӣ хел дуром ма эфират. Силка дар шабакаи телеграми ман парфтага мегӯм ку. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. ҳамин комментария одамо ёфта шава. Намешада баъзеҳош номошонро нависондагӣ нестанд. Ном, фамилия чӣ менависонанд наметавонӣ ёфта. Ҳамин комментария чизат ёфта мешавад. баъди қаямум ҳақоратнависоро меёфтем. Инқадр ҳамин моҳи шарифи Рамазон шармандашон мекардем. Блогер Солиҳин ТВ меган. Хайр хела. Аҳлиддин. интихоби тай ман ҳеҷ чӣ гуфта наметавонам. На каком это языке? Таджикский язык. Я хело ҳамин ҳақоратошон да он сарат вайрон меша мегӣ ки ҳамин бошад дар пешит калаша кани паъта ба ҳамун дашномош. Неки жалко, что номуш даже номизана ки нависондагиҳои баъзеаш номошон номи ҳайвоно менависанд. Сагу пишаку ҳам хеле менависанд. Я бадбахти худозада ҳамист. Я бадбахт не 3-4 тан. ҳами саҳарай дастсӯзона ки сар задастиянд ҳамин комментария ватсап мепартом. занг намезананд. Мегирам комментариҳошон одалит мекунам. Ба дигар сайт медироянд менависонанд. салом ака, дуо мекунем дар моҳи шарифи Рамазон ҳамаи ғариборо нигаҳбон боша Алло. Омин. Ака Исмоил чӣ ҳол дорӣ? Дигар хона буда гиёҳсозон? Алҳамдулилла меша раҳмат ҳама соз. 6 минут шуд ман дар прямой эфирам. як явай намедурам ҳамиҷа ки ман қатъишон гап занам. Бо ман даже дар ҳамин чӣ нависондагиам дар номи ҳамин прямой эфир ман номаша нависондагиам ки ба ҳамун даштномнависо биёед ин гап занем. Я ташна мебиёяд баъди ин киштани прямой эфир ба як ҷой пайдо мешавам. Бо сар мекунам навистанам.
Я обычно ман аҳамият наметем ами хетеророне ки бисёрш беҳад дар нерви бисёри бад мезананд, гапҳои безеб менависанд, ҳақоратҳои безеб мекунанд. Намегӯянд дар моҳи шарифи Рамазон хай бебасай, ай бай болай. Раҳман, салому алейкум брат. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Брат, сарта вайрон накун ба ҳар қиссаго. Охи то кай аҳамият наметем. Ман аҳамият наметем, бичнене ки инагда беҳадди бад сарма вайрон мекунанд. Муин Раҳимов, салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Салом додарҷон, дар куҷои? Дар хона, дар қишлоқ, дар Симиганҷ. Ҳаво борон ая намуд, борон зесай ки беранда. Салому алейкум бародар. Кай миёй Питер? Насиб кардагӣ боша баъд ай моҳи шарифи Рамазон. Моҳи шарифи Рамазона гузаронам меравам иншааллоҳ. Иҷа куҷо боша ака? Иҷа Тоҷикистон, қишлоқи Симиганҷ. Баъземон бехудо бисёр шуда. Рост мегӣ бародар. Салому алейкум. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Созтенҷи меша, алҳамдулиллоҳ, раҳмат Созтен. Шумо созен хубен, тинҷен? Чӣ ба без настроение? Саҳар ами комментариҳо даққати ду одам разбор шудем, ҷамъ шудем, гапамон гирехт. Номери WhatsApp ҳарф тестам ша, ҳамонқад мегӯям занг намезанад. Комментариҳошо удалит мекунам, бо ба дига сайт медиро менависад. Бо комментариҳошо удалит мекунам, медиро бо ба дига сайт ҳақорат мекунад. Дар нерви зад вобше. Дар моҳи шарифи Рамазон фақат дар Худо наметарсам баъзеш. Бе ҳичи пади нимяй боҳна кофта шиштай ҳақорат кара. Ними навқати ман дар комментария пешай прямой эфир кардан гавзеса буд. Ман прямой эфир специально сар додам, гуфтам ҳамон одам телефонош дар дастша дироя прямой эфир дар прямой эфир гав занад. Ман медонам ҳамон одам мумкин диромадагӣ боша. Ҳозир ними байни 69 нафарда мумкин ҳамон одам боша. Лекин номардай, занакай, марғай, метарса рӯпарӯ гав заданда, метарса хича нишон доданда. Шефи паси экранай. Ҳамин хеле одамо хучуна чӣ хеле одам ҳисоб мекара бошанд. Шумо одам нестен. ҳамин одамое ки дар комментариҳо дашно мекунену гирдаи рӯпарӯ карда биромаданда намекунен, шумо инсон нестен. Брат хео кӯ бара сарта ором кун, бода ҳавои Худо манзура. Ҳаво яън ҳамуд борон зеса ки на кӯҳ рафта меша, на ҳеҷ ҷо. Ака сози ай Тоҷикистон мардум омадесиян, намедонӣ ака. Рафтесиян, мардум рафтесиян, фақат ҳамин Шереметов проблемае камтара. Ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Салом ака Исмоил, ухелиёро мегирӣ як ато яша. Ака ҳақорат накун ки ҷон. Вақте ки ҳақорат кардӣ, дига аваё разница намекунӣ. Бояд ҳақорат накунӣ, аваёро бояд ба гапи хуб ҳамихе чотка ясна фаҳмонӣ ки ҳамин дига ҳамихе хушрӯй фаҳмонӣ ки накунанд ҳамин корашона. Ё ки меқапӣ ай пеш мордаша мешиканӣ тамом. Ака у одаме ҳақорат мекунад мурға. ҳақорат мекунад имон надонам ака исм. Бародар моҳи хайру дуо кунем дар ҳаққи ҳамдигару дуоҳои нек фақат. Ака аҳамият натен, мардуми бекоран ҳар чӣ гуфтанд мегиранд. Намедонам фақат аҳамият наметем, мегӯям аҳамият натем шона, аҳамият натем шона. Каракӣ меандозӣ, ису усу сайт мегирӣ, комментариҳошона удалит мекунӣ, ҳақоратҳошона мегирӣ, удалит мекунӣ. Бом менависанд, бом мегирӣ, удалит мекунӣ, бом менависанд. Як рӯи варақ менависа, ман мегирам таб удалит мекунам, ша меравам. Бо мебинӣ бо нависонда. Вақти худша сарф кара дамч. Ё ки ҳамин видеои ман дар маъқул нест, айта наку тамошо. Просто тамошо наку, буро рав. Ки ҷо медироӣ ҳақорат мекунӣ, хита гунаҳгор мекунӣ.
сари мана вайрон мекунӣ, сари дигорро вайрон мекунӣ. намедонам Хуршед Сафаров, ман дар қишлоқам бародарҷон, дарак надорам ҳеҷ чизо. Манам ҳамун чизе шумо дар интернетҳо тамошо мекунед, манам ҳавая тамошо кардистам. Ака Исмоил ҷоми зеби дайта. Саломат боши ҳазор аман. Чақчақ кунен акам гавзан. Ин настроение пари дига чақчақа интересно неста. Настроение лайка биқаб ака Исмоил. Зинда боши ҳазор аман. ҳамишав як эфири дигарро тамошо кардем. Фақат разбори тоҷикое. Блогер ба блогер ба худо ай бай тоҷик байни тоҷик разборай. охай чӣ кор кунем бародар, охи чӣ кор кунем? Ина ҳамиққа мегемшон ки ҳақорат накунен, дашном накунен, гапҳои ноҷон назанен, беҳуда баҳуда вақтонро сарф накунен. Бо ҳақорат мекунанд. охи ҳамиққа мефаҳмонамшон ки бача вақти хита беҳуда сарф мекунӣ. ту ҳамиққа менависӣ, як рӯи варақ менависонӣ, ман мегирам як кнопка қатим хе як кнопкаро мечиқам удалит мекунам. мера тамом ҳамуққа нависондагӣ ту бефоида. ман ҳамиққа мефаҳмонамшон намефаҳманд. охи чӣ кор кунам шона? салом мардуми ғарибу ва ТЖК Исмоилҷон, пешравӣ барои настроеният мо бачаҳои бародарам бошӣ. Зинда бошӣ ҳазор аман. худо нигаҳбону мададгорат боша ҳамаи мусулмононро ва ҳамаи ғарибонро. аҳамият натешон ака чорни кун шона. чорни охи ауҷа намеша кара чорни. Дар прамо эфир чорни кара меша, дар комментария чорни кара намеша. фақат комментарияда удалит карда меша шона тамом. чорни карда мешуд, ман барвақт чорнишон мекардам, иқа бисёр сарма вайрона мекардам қатишон. салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. мешава алҳамдулиллоҳ, соз тинч хуб. шумо созен хубен? пули тоҷикӣ қатӣ бародар додоҷон, вай дарвозаҳо пули тоҷикӣ қатия. охи ҳамиқа аҳамият шона метӣ, удалит мекунӣ, комментария нависондагишона бо менависанд, удалит мекунӣ бо менависанд, удалит мекунӣ бо сар дарам. Заблок که رفتم جیمیسیه پیشی охи намешавад заблокировать карда вая заблокировать ина прамо эфирда заблокировать кара меша. همونجا намеша заблокировать карда. همونجا میشوه که میدره کو کانال намешавад заблокировать намеша. одаме ки дар комментария намеша заблокировать. مذهب شکرم میکنم اکا روید میکنم در چاتی تلگرامت میشوه برای حقورت میکنم همونجا چیشون میکنم میرم زبلکی رو چون میکنم کامنتر намеша турам ҳақорат кун нависонда. вай хар шуд, морам қатораш хар шавем охи. وایو چیان اکا وایو حقورت میکنم چون ایشون نمیتونم پروس هم پشت اکران زروی کلاویاتور آنده چلیکاشون ҳавоёро мегӯм чӣ мерасида боша ҳавоёда. ман ҳамин да ҳайронам. пури бесаводу даҳмарда гирифта ҳамачона тезодам. омин. ман ҳамин як чӣ да ҳайронам. ҳавоёда чӣ мераса? иними чӣ фоида мебинан? ҳамин ман маъқул нестам. да ҳамун мисол гирем видеои ту манда маъқул не, иними ту манда маъқул нест. ман тра ҳеҷ намегӯм. просто тра тамошо намекунам дига. медурам ҳамун блогера ки мисол видеош манда маъқул нест. даоҷа медурам неинтересно меброяд, неинтересно мечиқам ёки даоҷа бо нависондагие ки ҳамин видеора ҳамин контенти ҳамин одама дига манда нишон натегуфта ютубам хеле ҳамин дора. ҳавая мечиқам дига ман видеои туро намебинам. на сарм вайрон меша, на ҳичи мерам ай қафои корам. ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи. وایو با فیلم یعنی کسی حقورت نکنن روز چون نمیزگره چون دیگ میزگره
ҳами фикр мекунам да ҳами сарам ҷо намегира ҳавоё чӣ мераса шумо як Мо рӯи лидеров варақ баъдеш мешина менависонем хе менависа я маҳшар менависа ман мегирам як кнопка қати меҷухам удалит мекунам нависондагиша ман чӣ мекунам баъдеш копировать мекунанд да 20 блогер роиш кардан мегиранд ҳамун як гапа ҳамун телефонашда копировать карди дора барое ки роӣ мекунам удалитш мекунӣ 20 секунд пас бо роӣ мекунам агар бисёр бинависам як рӯи варақ бинависад да чи сведмирӣ кай бас мешида боша хабар надорӣ не охи хабар надорем сведмозӣ ёли гарм шава бас мешава маҳқулики братан дашном мекунам охи нахо одами маҳқулиша дашном кунам мега ту вода маҳқулӣ ки дашномат мекунам нахо одами маҳқулиро дашном кунӣ охи амуро гуакай иша нафаҳмидем ки хай коми ҳақорат мекай маъқул мебуданд ман бешухӣ ҳамин рӯзо ку ҳичи удалит накунам ва ҳамин рӯзе ки свияз телефоном созаю бекор бошум ку мешинам ҳичи удалит накунам я 100 та комментария удалит мекунам да зиёд удалит мекунам бо менависам удалит мекунам бо менависам ҳамин мардуми хунамтаре диди ки як блогер камтарак пешрафтеса ҳақоратша пахш мекунад бачаҳои гаравтӣ зинда бошед баъзе ба хелишон брат дар ватан чӣ гапая кард погода ватан я намуд борон зестаед берун набин диди ҳаворо чӣ хел боруния трезвон ҳав гирифтагӣ ҳаво боруни аста ки мода барқ задесае киҷо да дар екатеринбург шумо дар екатеринбург даҳоака ону барқ дина барқ забуд часпида буда сар набурам оволи зеб барқ заиста боша ку ман дина паре буд питер гавздум таи майка гаштисиян одамо қурутоб ҳаста ка бале қурутоб ҳаста қурутобхона як дусе рӯза да гарм кабуда бо дина барқ зада дар мо кука барфи хушуна зада не ки дар нижни тагил видета як ду ваҷа барқ часпи коро алҳамдулилла соҳ аст шаҳрҳои шумо да вазъият инҷа охи акаро сида бинам 3 солаи дастгирӣ надорам вақте ҳич надорам ранги нами одамо мегардам дар куҷои ака ман дар тоҷикистонам ҳай соза худованд амихи гарди да қаб нахӯрӣ манам чанд сол бедокумент мегаштам ягон бор намеқапиданма ай соле ки патент кардаму документома ҳамаша қоидавӣ карагим ҳуҷҷатома қоидавӣ карагим чанд бор қапиданма али пеш вапше ягон бор қапидагирам дар ҳақорат накунен охи меличи гап қатӣ аями иштобат пешкарӣ надорем братан ин ҳамшарӣ набудай ку кулоб айгиҷои ку боша кака намедонам бешухӣ акаҷон кай рафтӣ ман аввали рамазон буд 10 рӯз пешаи рамазон карочи рӯзи дуюми март омадагиам баъд кай меои синоакабо насиб баъди рамазон ида гузаронем иншааллоҳ бамерем ҳамин гуфтем ака чӣ мерем граница мерем ки баъд ин кӯро гуфтан граница сахти баъд чӣ не дига гуфтем бе ягон ҳафтаига давом медиҳем ке мерем ин документ мекунем ба тоҷикистон мерем ки хай депортмон накунад яки возвращение народина гир биё ҳич ҳеч гир биё я тамом ҳеч намегӯям паспорт мекунем Hozir kelgan odam mana pastda нависонда Исмоил мишка нагаста яра чӣ мегӯянд хеле пача ина допку нависонда силка дар телеграм ҳаст телеграми ман дадро
Те ефир ҳастае мегирам добуд мекунам да ефир. Ҳамин одамои ҳақорат мекунанд. вай Вохтам рӯпарӯ гап. намеғалтан ака ваё намеғалтан ваё намебироянай пешида ки ҳамоле як камта пеш ма эфир доштум та яки миян бачаҳои доғистон миян чечен миян аё русӣ гап зисан як тоҷик омада мега ки чи ту риш дорӣ ту террористӣ тоҷикай нависундай ба тоҷикӣ ту риш дорӣ ту террористӣ кани бо қати дигоҳ гап занем ку дабавит кинем ягон касия ки мебиохи ми бобот хоб ака гап не салони габон ака хона меои даъват кунам та тарафи вахш камтар корон бисёр иншаалло мерам ака исмоил салом алейкум ака чахчах кун ва алейкум ассалом зокир хуш омадӣ ифторда бо бадон бад бошу бо некон нек бош аки чӣ маъне даро бародар доб куне гарени дуро охи дуро дар телеграм навис силка дар телеграм парфтагиай дуро дар ҳамун силка ҷиқ мебиёи дар ин ҷа ман дабавитит мекунам мебирои гап мезанӣ силка дар телеграми исмоил тоҷик дар телеграми тоҷикони русия ҳастай возвращение қати депор намекунам не намекунам гап нест майли исмоил ҷавоб мегӣ майли ҷавоб мегӯм дуро охи ту гарени кӣ охи дуро хай мо меоем ваҳдат мешавад биёен ҳатман биёен ба ҷону дилшибане салому алейкум айноми бачаҳои қумсангир зинда бошем бачаҳои қумсангир дадоҷонам сарта вайрона салому алейкум ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ хоб салом ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ салом ман омадам хуш омадӣ ака исмоил як хизмат кун ҳамон як блогери кунҷков ҳастай як насиҳатш кун эссе шарипов тоҷика ҷанг мандоза не вай хеле кунков нестай вай блогери соза салому алейкум аз телмон бачаҳои телмон салому алейкум ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ака торикӣ торикӣ охай свет нестай тоҷикистон дорам охи ака исмоил ҳамин саҳарай да ҳамин сӯзанаки сарам задагиай адду одам ҳам қаҳқоротаи безеб касай номерои ватсап ма роӣ мекунам номерои телефон ма роӣ мекунам мегӯям занг зане гав занем занг намезананд нав пешай прямой эфир дар комментарият ҳақорат кариста буданд удалит кардам комментариҳошона прямой эфир кардам гуфтам мардбача бошем бироем дар прямой эфир гав занем намебироянд ина ман 1 соат зиёд шуд дар прямой эфир шидагим 1 соат зиёд нашуда астағфирулло 25 минут шуд 25 минут шуд дар прямой эфир шидагим 25 минут шуд намебиёянд ватан ҳама тенҷак ватан ҳама созай саломатшо Насриддинов ватан алҳамдулиллоҳ созай борон зодестай ҳамқа боронай ҳаво хунук шудаю ака исмоил бо гуфтум не ҳеч нагуфтам уҷа як комментария буд авай хондам мача хоҷа персиктеран чӣ нависондагиай намефаҳмам ва алейкум ассалом ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ ака исмоил ҳамин моҳ билет кай арзон мешавад барои билет бародарои азиз дар рақамҳои ватсапи корхонамон занг занед кадоме чиптаи ҳавопаймо дар курай номерои ватсапа нависонед ҳаминҷа +7 952 225 69 33 ва +7 921 771 5105 ин номерои авиакассамонанд метавонед дар ҳамин номеро занг занед суҳбат кунед нашоти билет пурсупос кунед
ки администратору модератору ҳами чира нависонен амиҷа номерои телефони мана нависонен ё онҷо намеё як исмоил рамазона гузаронем охи даи рамазон ҳиҷ ҷо рафта намефура мераи мебиёи чӣ хеле намеша рамазона гузаронем насиб агар амиҷа бошум мерам ба любоҷо мерам ба ҳар дов чақчақи зур доштӣ охи насренема парондан дига насренем пари барои аваё эфир кардам ай сарай комментариҳои аваёро ответ додисем ҳар дав чақчақи зур салом ака мадати далба бисёр аво мардак боша рӯбарӯ гап мезанам рост мегӣ майли хай ака дар паноҳи худо бошӣ майли давай панот ба худо брат исмоилҷон додари хелиёра фикршона бисёр накун саломати худата никоҳ кун бародарҷон бисёр фикр намекунам лекин бисёри бад менависонанд дастсӯзанаки сар мезананд охи ман намедонам чӣ намерасашонад чӣ фоида мегиранд ҳамин нависондан ҳеч намефаҳмем исмоилҷон ҳар кун тоҷики мо мардум маълум аст наён мегӯянд дум бисагид каҷалай худатро нигоҳ кун салом алейкум бародар чӣ хеле алҳамдулилло мешава раҳмат соз чӣ ба иқа ҳами блогер иш куни иша худмон ба худмон соз намегирем ба худо блогер не чӣ ба мардуми худмон ҳами хеланд блогеро кӣ меша блогер мардум меша ману ту мешавем не набурома салом алейкум бародар исмоил динам бега рафтам қуртобхона додарат гуфт ки ман туро намешиносам гуфтум дар эфири акаи исмоил чақчақ кардем дар бораи қуртоб не ози додар ман ҳамиҷа даъват кунам чӣ хел ба нагуфти ки ба чӣ гуфт охи ва туро намешиноса оқи туро намешиноса мегуфти ки ҳами хелай мана занг мезада амҷа вое сразу занг намезанӣ ба охи ака чокари набуромад ягон кас не набуромад чӣ ба иқами блогеро сабр мега мерам гӯш кун бародар ту ватсапи мана дорӣ дар ватсапи ман нависон ягон чӣ салом алейкум вараҳматуллоҳи сози хуби исмоил бародар камнамо шумо чӣ навигари ё шумо дар тоҷикистон тенҷӣ ҳам аз исмоил парешон холтири алҳамдулиллоҳи тоҷикистон ҳама тен соз иними хона даст ҳавои боронӣ шиштем дар иними хона комментария хондаву мардум қати ҳаёҳӯй кара дар комментария аду одам аққоротҳои безеб карай комментариҳошона удалит кардам яду бор ки бо нависондан удалит кардам ки бо нависондан ба номерои ватсап ба нависондам гуфтум чӣ дар дори охи дар ватсапам занг зан ватсап да гав занем ки не занг назад бо ҳақорат кардан баъд комментариҳошона удалит кардам бо прямой эфир сар додам гуфтум агар мардбача бошем бироин дар прямой эфир гап занем охи раст ки метарсем дар ватсап занг задан дар номери телефон занг задан дар прямой эфир занг занем ки набуромадан ина як 30 минут шуд дар прямой эфир набуромадан озирам набуромадан агар иними пешай прямой эфир дар комментария қати ман гав засаб гуфтум ман мухлиси ака исмоилам дар эфир гуфт бира бе мега шумо дурӯғ гӯед сур кадай қуртобхона диқа зиқ бурам не дурӯға нагӯ зиқ сир намекунам ки ҳеҷ вақт сир кунам ҳеҷ вақт не сир кунам оли бени михе ман зангиш мезанам я минут нимоҷид би додари ман сир кунад додари ман ҳеҷ кара сир намекунад гап хатоя бе ман зангиш мезанам мардора
بویرم نمیبرداره. در کجای جا توریکه در خانم یگون کس کمک کردن میتونه کمک کنه یگون چی خوردن ندارم برادر. سعید فاروق در کجای خودت؟ در کدام شهری؟ در کجایی؟ سلام علیکم اکای سلام خودت فرزند خدا ترسی من فقط تماشا میکنم. خداوند نگهدار دعای امین رحمان اکای تاجیکستان بلیت چانسون برای بلیت برادرو در امو چی زنگ زنین در رقمای واتساپی کارخانه در رقمای واتساپی کارخانه زنگ زنین برای بلیت انشاءالله جواب میتین تونم. We are the brave. We are the خدم ده خدم زنگ چخیزم آزی زنگش میزنم آزی بست من نمرو شاید زنگ زیستیم نگرفته سه خواه کوری خدا چیه نمیدونم ولی زنگ میزنم در کجای جا توریکه در خونه اخی برونه بیرون برونه وضعیت بیزی بایموده در کدام شهری چوکد شخص شده میچسب زنگ زدن ما سیویس چسب بگوشیم بچه ریشتار بود آمده بود ساعت 19:30 بود آزی من زنگش میزنم گاو میزنم اکای رستم سلام علیکم سوزی اکای رستم خوبی سلامتیت خوبه اکای رستم مرتضی چی با تلفنشو برداشته سای چی که تلفن تا بردار یا آدم میگه دینا اومده چی من در پرامو افیر گفتم برادر راو زن خورتا و زن سرک برو بیا گفتم میگه رفتم سرم کران میگه چی میگه راست میگه چی میگه ای برادر نخواست سرش کنینم برادر شما نیماجید بیده که همینه سر کنین شما همجا حالی که جا شده مرتضات نبرداشته سایبا اکی رستم اکی رستم کو جواب نویسانم اینجا اکی اسماعیل به خدا ندارم خوردن در کدام شهری سعید فرقه در کدام شهری اخی در کدام شهری نخواه همینه سر کنی با نیست سر کرگی نیستن اکی نیماجید بیت سر کرده باشن گفت شما یا حیات میتاند بین والله این نیماجید بیده که همیگه پا گفته باشه اکی رستم فایرود کن مرتضی را کو برداره تلفونه زنگش زیسیم نمیگیره ای چی گفتی سی برادر نیماجید بیده که داداری من خواهی من زنگش میزنم میفهمونم ویا نیست خیلی آدم که نخورده برم منم ویا حیران شدم خیلی کارخانی ما خیلی آدم نیست بشخی که بیای اون نخورده رو و اوجا حلوبا مشین گویا چی تمیت یانتا میخری نه برداشته سی مرتضی ای کنی مرتضی را یه بار پرس کنی در آمازون نخواهم خیکنم نه خیلی کرگی نیستانی گپ اساس نداره نیماجید بید از یه چیز من رازبیراد میکنم از دادارم علاقه دبروی من یک چیز رازبیراد میکنم هولی دامی رمضان ولادیمیر سکی الله ساعت چند آماده بوده است آدم بوده ساعت 19:30 میگه کو و علیکم السلام جمشید سوزوده که اسم سوزی میشه الحمدلله رحمن واتساپ های مرتضی هردش کشتگه
чандум этаж муртазос усубес пишти эфири ман чандум этаж буромадагӣ якум этажда будӣ ё ки кадом этажда будӣ мега додарат буд амуҷа ку ҷои гӯшт дуромада будӣ салом Владимирский област Владимирский областда акай Рустам да пеш эфири мана биё акай Рустам дар ҷои ҳиҷома буд додарат қатъи повури узбек буд ба пешон рафтум гуфт биё ҳам нате бача немошид биди хеле гуфта бошам акай Рустам гире бине ку разбират кире чӣ гапаи бача чӣ Муртазо телефоншо намебардора бо занг зеси ман акайсмен ба худо ягон кас метавона кӯмак кунад бародаро дар Владимирский област ягон кас ҳаста бародар як кӯмак расонем бародар дар Владимирский област кӯмак дар ниёз дошта ман занг мезанам чиза разбират мекунам бародар ҳоли ман занг мезанам чиза разбират мекунам имоҷид бида ки гапа гуфта бошанд да